Ина калгой мегуфтаги ту 250 қати сабад чай. Я ҳар чай қати ҳами сабад 250 сомон. Нармодан, а? Номаълум ки нармодан ё не. 250 сом. И шихлиш тоха? Соҳибш нест? Фурӯшӣ нест. Ай, фурӯшӣ нест. Тавго чанд диҳанд? 250 ба сабад. Чанд? 250 ба сабад. 250 сабадиш қати. Ин заргӯшҳо чандианд? 60 сомон мега заргӯша. Ин бачаша ё? Ин чанда? 60 сомон як дунаш. Кай хруста чанд кай? 150. 150 сомонаш мега. Ям гӯштия чи ҳамтари ая? Гӯштия си. 150 сомон. Ой хароб ай чуҷай хӯрам ба хӯрда. Чуҷай олия? Оли чуҷа бас бо. Заргӯшҳои великан. 500 сомон як дунаша? Нараё муда? Мудаи 500 сомонаш мега. 500 сомон. И сиявши? И сиявши? Буғуза. Ишам буғуза? Буғуза. Че? Мода. 500 сомон. Буғуза. О, иши? Я не. Я чанда? Нарай, на. 500. О, ҳам нархи наворо ҳакме. Ако ҳамея 25 нав дошта бо чӣ ҳисси? 25 си ҳар хела нархош. Акай ҳиндуко чанд диҳам? Гириф. Чо мекунед? Бониш мени кайф мени, я? Чӣ бисёр шуд? Ҳамои бисёр шуд. Хармиш кумаш Ҳамои дубара як буқа дига як гов. И думоҳои чанд сомон ба? 55 сомон. 55 сомон. Я мурғои гӯштиш меган, чиш меган тари ая? 55 сомон думоҳо.